Як сокини ноҳияи Бобоҷон Ғафров санаи 24 июн тахминан соати 21 шабона дар мавзеи Наврӯзгоҳ мехост ба оббозӣ машғул шавад, аммо бар асари риоя накардани қоидаҳои оббозӣ ва дар ҷои манъшуда ба шиноварӣ машғул шудан ба ғарқшавӣ дучор гардида ба ҳалокат мерасад. ҷасади ин ҷавонро кормандони раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода ва мудофиаи граждании вилояти Суғд субҳи санаи 25 июн соати тақрибан 6 пайдо намуда ба мақомоти дахлдор супориданд. раёсати кумитаи ҳолатҳои фавқулода мудофиаи гражданӣ дар вилояти Суғд ба маълумотшон мерасонад, ки ҳафтаи сипари гардида ҳафтаи гузашта санаи 24 июни соли 2022 дар ҳудуди вилоят ду ҳодисаи ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст. ин аввалан як сокини 20-солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми обозӣ кардан дар мавзеи манъшудаи боғи фароғатии Наврӯзгоҳ ғарқ мешавад ва ҷасади ӯ дарёфт карда ба мақомотҳои дахдор супорида мешавад. албатта ин аз он далолат медиҳад, ки шаҳрванд дар ҷои манъ карда шуда обозӣ кардааст, яъне ки дар ҷое ки обозӣ кардан мумкин нест. бинобар ин аз беэҳтиётӣ ё аз надонистани шиноварӣ ба ғарқшавӣ дучор гардидааст. ҳамзамон худи ҳамон рӯз дар ноҳияи Масҷоҳ низ як наврӯзи 16-сола ҳангоми обозӣ намудан дар канали маҳалли Зист ғарқ шуда ба ҳалокат мерасад. сабаби ғарқшавии ҷавононро масъулин ба надонистани қоидаҳои оббозӣ ва дар ҷойҳои манъшуда ба шиноварӣ машғул шудани онҳо медонанд. ё худи ҳамон рӯз санаи 24 июн боз ҳам дар мавзеи Наврӯзгоҳ як сокини ноҳияи Спитамин мехост ба обозӣ машғул шавад, аммо ӯ ҳам ба ғарқшавӣ дучор гардид, ки кормандони махсуси дастаи зудамалии раёсат онро аз дами марг наҷот доданд. ҳодисаи дуюм дар ноҳияи Масҷоҳ сокини 16-солаи ҷамоати шаҳраки Бӯстон дар канали обёрирасони маҳалли Зист ба ғарқшавӣ дучор мегардад. албатта ин ҳам бошад аз беэҳтиётӣ содир гардидааст. ва инчунин худи ҳамон рӯз санаи 24 июни соли 2022 як нафар сокини 18-солаи ноҳияи Спитамин ҳангоми ба ғарқшавӣ дучор гардидан аз тарафи наҷотдиҳандагони дастаи махсуси зудамалии наҷотдиҳии раёсат ҳангоми гузарондани рейдҳои назоратӣ наҷот дода мешавад. дар маҷмӯъ санаи 24 июн се ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шуд, ки ду нафари онҳо ба ҳалокат расида, як нафари дигар наҷот дода шудааст. бино ба иттилои масъулин, бо гарм шудани вазъи боду ҳаво талабот ба обозӣ дар кулу дарёҳо бештар мешавад, аммо дар аксар маврид сокинон макони мувофиқро интихоб накарда дар ҷойҳои манъшуда ба шиноварӣ машғул мешаванд, ки оқибат бо марг анҷом меёбад. айни замон дар соҳили дарёи Сир, дар соҳили рости дарёи Сир як ҷойи обозӣ барои шаҳрвандон муайян карда шудааст ва чӣ хеле ки имрӯзҳо мушоҳида мешавад, бинобар бо сабаби баланд гардидани ҳарорати ҳаво талаботи мардум имрӯз ба обозӣ зиёд гардидааст ва бинобар ин мо аз ҳамаи шаҳрвандон хоҳиш ба амал меорем, ки танҳо дар ҷойҳои муайяншуда ба обозӣ машғул шаванд. аз хатти муҳофизатие ки барои обозӣ кардан муайян карда шудааст, аз он берун нашаванд. дар ҷойҳои манъ кардашуда обозӣ накунанд. аз оғози мавсим то ба имрӯз дар кулу дарёҳои вилояти Суғд 19 ҳолати ғарқшавӣ ба қайд гирифта шудааст, ки назар ба ҳамин давраи соли гузашта бештар мебошад. асосан онҳое ба ғарқшавӣ дучор шуданд, ки наврасону ҷавонон ҳастанд ва қоидаҳои шиновариро риоя намекунанд. дар шаҳри Хуҷанд 9 мавзеи хавфнок мавҷуд аст, ки бо нишон додани лавҳаҳои огоҳикунанда мақомот сокинонро ҳушдор медиҳанд, то дар ин ҷойҳо обозӣ накунанд, аммо сокинон чунин макони хатарзорро интихоб намуда ба шиноварӣ машғул мешаванд. оқибати риоя накардан ва дар ҷойҳои манъшуда обозӣ намудан метавонад ба ҳаёту саломатии шахс хатар эҷод кунад. гузориши Шамси Наврӯзов ва Субҳон Одилҷонов барои Бардомаи Иттилоъоти имрӯз.